кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ҷануби тоҷикистон тамрини густурдаи қабули эҳтимолии то 10 000 нафар гурезаҳоро дар ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ баргузор мекунад. ҳарчанд мақомот мегӯянд ки ин тамрин танҳо ба манзури кӯмак ба паноҳандаҳо аз офати табиӣ нигаронда шудааст, аммо коршиносон мегӯянд ки вазъи сиёсиву низомӣ дар Афғонистон боис шудааст ки мақомоти тоҷик чунин омодагиро рӯи даст гирифтаанд. ситоди марказии ин тамрин дар фурудгоҳи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ воқеъ аст ва дар он масъулони неҳодҳои ҳолатҳои фавқулода, вазорати корҳои хориҷӣ, вазорати корҳои дохилӣ, нерӯҳои марзбонӣ ва амният, сохторҳои дигари низомӣ ва намояндаҳои созмонҳои байналмилалии муқими Тоҷикистон ва сафоратхонаҳои бархе аз кишварҳои хориҷӣ қарор доранд. умеда Юсуфӣ, сухангӯи кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон, 11 апрел дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: 10 000 гурезагон дар сарҳад ҷамъ шудагӣ ҳастанд ва онҳоро акнун ҷобаҷо кардан, дар як шаҳри хаймавӣ ҷобаҷо кардан ва дар инҷо бо ҷалби созмонҳои байналмилалие ки муқимӣ ҳастанд дар ҷумҳурии мо, ин ҳам бошад чандта барномаҳои созмони милали муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар барномаҳое ки масалан саҳм доранд барои кор бо гурезагон. ҳарчанд умеда Юсуфӣ баргузории ин тамрин дар марз бо Афғонистонро танҳо ба хотири эҳтимоли вуруди паноҳандагони афғон рад мекунад, вале соҳибназарон мегӯянд ки ширкати созмонҳои байналмилалӣ дар ин машқҳо гувоҳи он аст ки мақомот маҳз аз эҳтимоли вуруди теъдоди бузурги паноҳандаҳо аз Афғонистон дар пайи бесуботӣ дар ин кишвар нигарон ҳастанд. муҳаммадҷон улуғхоҷаев, сухангӯи нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлати амнияти миллии Тоҷикистон, 11 апрел дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки сохторҳои ин ниҳод низ дар тамрин ширкат мекунанд ва масоили марбут ба убури гурезаҳо аз кишвари ҳамсоя ва будубоши осоиштаи онҳо бо аҳолии маҳаллиро машқ мекунанд. Маҳдӣ Собир, коршиноси Маркази тадқиқоти стратегии Тоҷикистон, 11 апрел дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки ҳарчанд дар фасли баҳор селобҳо дар кишвари ҳамсояи Тоҷикистон як амри маъмулӣ аст, вале ин тамрин танҳо ба ҳадафи вуруди теъдоди зиёди паноҳандагони афғон дар пайи бесуботӣ дар кишвари ҳамсоя роҳандозӣ мешавад. вай гуфт: албатта ин тамринҳо танҳо ба мақсади эҳтимолияти вуруди муҳоҷирон аст, чунки вазъи ҳарбию сиёсӣ ва иқтисодӣ дар Афғонистон салои ҷуда нором аст ва ҳар лаҳза як вазъи мураккабе ба амал омадаш мумкин аст ва ин тамрин танҳо ва танҳо барои омода будан ва ба қабули мана ҳамин хел гурӯҳи муҳоҷирон аст. шимоли Афғонистон ки бо Тоҷикистон ҳам марз аст, моҳҳои ахир маҳалли даргирии нерӯҳои ҳукуматӣ бо дастаҳое ки ба қавли мақомоти Кобул аз тунгароёни кишварҳои собиқи шӯравӣ иборатанд. миёни ин афрод аъзои гурӯҳи мамнӯи давлати исломӣ низ кам нестанд. ахиран мақомоти Русия гуфтанд ки иттилои мақомоти интизомии Тоҷикистон дар заминаи ба Афғонистон интиқол ёфтани 8000 аъзои давлати исломӣ аз хоки Сурияву Ироқро мавриди санҷиш қарор медиҳад. тамрини ташкили сарпаноҳ барои ҳазорҳо паноҳандаи шартӣ дар ҳолест ки дар Тоҷикистон садҳо шаҳрванди афғонистонӣ ҷангзада паноҳ бурдаанд. масъулони созмонҳои ғайрирасмии кӯдакон, муҳоҷирон ва шаҳрвандони ниёзманд мегӯянд ки дар ҳоли ҳозир дар маҷмӯъ 2500 гурезаи афғон дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ва 500 тани дигар дар пайи пайдо кардани ҳуқуқи паноҳҷӯ ҳастанд.